ҳамасола 28 апрел дар саросари дунё рӯзи умумии ҷаҳонии ҳифзи меҳнат ҷашн гирифта мешавад. Бахшида ба ин рӯз вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, раисони иттиҳодияҳои корфармоёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи иттифоқҳои касабаи мустақили Тоҷикистон, ҳамоҳангсози ташкилоти байналмилалии меҳнат дар Тоҷикистон ва намояндагони вазорати идораҳо зимни як ҷамъомад иштирок ва суханрониҳо намуданд. Бояд қайд намуд, ки соли 2003 ташкилоти байналмилалии меҳнат 28 апрелро расман ҳамчун рӯзи умумиҷаҳонии ҳифзи меҳнат эълон намуд ва то ин ҷониб ҳамасола бахшида ба рӯзи байналмилалии ҳифзи меҳнат мавзӯъҳои гуногун барои таҳлил ва баррасӣ интихоб карда мешаванд. Дар ин замина имсол рӯзи умумиҷаҳонии ҳифзи меҳнат дар мавзӯи пешгӯии буҳрон, омодагӣ ва банақшагирӣ ва вокуниш сармоягузории низоми устувори ҳифзи меҳнат дар тамоми ҷаҳон қайд карда мешавад. Тоҷикистон аз рӯзи узвувияти худ дар ташкилоти байналмилалии меҳнат 51 конвенсияи ин ташкилотро эътироф намудааст. Инчунин Тоҷикистон созишномаи байнидавлатии Иттиҳоди давлатҳои мустақил дар бораи ҳамкорӣ дар бахши ҳифзи меҳнатро тасдиқ намуд, ки дар он мустақилияти пурраи давлатҳо дар танзиму татбиқи сиёсати миллӣ дар бахши ҳифзи меҳнат бо назардошти меъёрҳои байналмилалӣ пешбинӣ гардидаанд. ҳадафи гузарондани ин мизи мудаввар ҷалб намудани диққати аҳли ҷомеа, созмонҳо ва мақомоти давлатӣ ба масъалаҳои татбиқи амалии чорабиниҳо оид ба бехатарӣ ва ҳифзи меҳнат, пешгирӣ намудан аз бемориҳои касбӣ ва заҳролудшавӣ, ҳифзи саломатии кормандон, таъмини беҳбудии вазъи иҷтимоии кормандон мебошад. дар охири ҷамъомад тавсияҳо ва маводи иттилоотӣ оид ба таъмини ҳуқуқҳои иҷтимоиву меҳнатии кормандон, бехатарии шароити меҳнат, ҳифзи саломатӣ, инчунин ҷалб намудани диққати корфармоён оид ба ташкили кори ҳифзи меҳнат дар корхонаву ташкилотҳо ба иштирокчиён пешниҳод карда шуданд. Иброҳим Неъмат, Аюбхони Маҳмурод, шаҳри Душанбе, Хабар.